ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарзода. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як қатор вазорату идораҳо тағйироти кадрии амалӣ намуданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар якчанд воҳидҳои низомии Гвардияи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон афсарони соҳибтаҷриба ба вазифаҳои роҳбарӣ таъин гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазорати саноат ва технологияҳои нав, кумитаи бехатарии озуқаворӣ ва хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муовинон, сарпарастони самти рақамикунонӣ ва технологияҳои муосир таъин карда шуданд. дар вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон низ сардорони як қатор раёсатҳо ва роҳбарони воҳидҳои низомӣ аз ҳисоби мутахассисони ҷавоне ки 2 ё зиёда донишкадаҳои олии ҳарбии дохил ва хориҷи кишварро хатм карданд, таъин гардиданд. бо натиҷагирӣ аз фаъолияти комиссариятҳои ҳарбӣ дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, комиссарони ҳарбии ноҳияҳои Спитамин, Масчоҳ, Айнӣ, Шаҳристон, шаҳрҳои Истарафшан, Конибодом ва Гулистони вилояти Суғд, ноҳияҳои Восе, Кушониён, Хуросон, Темурмалик, Қубодиён, шаҳрҳои Кӯлоб, Бохтар, Леваканти вилояти Хатлон, комиссари ҳарбии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, комиссарони ҳарбии ноҳияҳои Рашт, Лахш, Файзобод ва шаҳри Ваҳдат аз ҳисоби мутахассисони ботаҷриба иваз карда шуданд. тағйироти кадрӣ ҳамчунин дар ҳайати роҳбарикунандаи ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ сурат гирифт. сардори раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, роҳбарони якчанд отрядҳои сарҳадӣ ва раёсатҳои дастгоҳи марказии қушунҳои сарҳадӣ аз ҳисоби кадрҳои дорои дараҷаи баланди касбӣ ва маҳорату малакаи роҳбарӣ таъин гардиданд. дар ҷараёни суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки амнияту субот, пешрафту тараққиёт ва беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии мардум ба меҳнати софдилонаву содиқонаи ҳар як хизматчии давлатӣ ва низомӣ вобаста мебошад. хотир нишон гардид ки бо назардошти вазъи ноорому пешгӯинашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти беҳдошти шароити кору хизмат ва таъминоти қувваҳои мусаллаҳ бо лавозимоти зарурӣ тадбирҳои саривақтӣ меандешад. дар хотимаи суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин дастур доданд ки доир ба пурзур намудани тартибу интизом, риояи оинномаҳои ҳарбию соҳавӣ, тақвияти омодабошии доимии қувваҳои мусаллаҳ ва дигар воҳидҳои низомию махсуси кишвар мунтазам тадбирҳои муассир амалӣ намоянд. бунёди хонаҳо барои зарардидагони офати табиӣ дар ноҳияи Рӯшон оғоз гардид. ҳамкори мо Хосият Худоёрбекзода иттилоъ медиҳад ки дар ҳамин замина таъмири манзилҳои қисман ва сабук харобшудаи аҳолӣ низ идома дорад. сохтмони хонаҳои истиқоматӣ барои оилаҳои аз офати табиӣ пурра зарардида ки 20 июли соли равон дар ноҳияи Рӯшон рух дода буд, оғоз ёфтанд. бояд гуфт ки офати табиӣ ки бар асари боду ҳавои гарм ва боришоти борон рух дода буд, ба зиёда аз 40 хонаводаи сокинони ноҳияи Рӯшон хисорот ба бор овард ки дар натиҷаи ин 10 хона пурра хароб гардиданд. тибқи супориши пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамаи оилаҳои зарардида кӯмакҳои аввалия аз ҷумла маводи ғизоӣ ва масолиҳи сохтмонӣ, ҷиҳози рӯзгор дастрас гардида, мардум ба ҷойҳои бехавф кӯчонида шуданд. ҳамзамон дар таъмир намудани хонаҳои қисман ва сабук зарардида низ кӯмакрасониҳо барои аҳолӣ идома доранд. барои бунёд намудани хонаҳо барои оилаҳои пурра зарардида қитъаи замин ҷудо гардида корҳои сохтмонӣ ҷараён доранд. дар маҳаллаи Норвоне даромадгоҳи деҳаи Баҳрушони ноҳияи Рӯшон бунёди хонаҳои истиқоматӣ барои оилаҳои аз офати табиӣ пурра зарардида оғоз ёфтанд. бояд гуфт ки аз рӯзи нахустини сар задани офати табиӣ вазъият зери таваҷҷӯҳи пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор гирифта буд ва маҳз бо супориш ва ҳидояту таъкидҳои сарвари муаззами давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин ҷо хонаҳои истиқоматӣ бунёд ёфта истоданд. бояд гуфт ки масолиҳи сохтмонӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо пурра таъмин мебошад. шароит барои сохтмончиён низ таъмин аст. барои сохтмончиён хаймаҳо мононда шуданд ва кор шабонарӯзӣ давом дорад.
муовини раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳабибулло амирбекзода қайд намуд ки айни замон нақшаҳои таъмин намудани ин мавзеъ аз оби нӯшокӣ, нерӯи барқ, шабакаи равшанкунонӣ, мунфаршгардонии роҳи маҳаллӣ то майдони сохтмон, бунёди кӯпроки иловагӣ, шабакаи коризи обпарто, хӯрамгардонии маҳалли сохтмон ва дигар корҳои иловагӣ таҳия карда шуданд ва амалӣ мегарданд. иттилоъ дода шуд ки вобаста ба сохтмони хонаҳои истиқоматӣ ва дигар кӯмакҳо барои зарардидагони офати табиӣ ситоди вилоятӣ таҳти роҳбарии раиси вилоят таъсис ёфта, ҳамарӯза дар он вобаста ба бунёди хонаҳо ва вазъияти ҳисобот пешниҳод ва таҳлил карда мешавад. ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои кӯдакон, дастгирии оилаҳои ниёзманд ва фароҳам овардани дастрасии баробар ба хизматрасониҳои иҷтимоӣ аз меъёрҳои муҳими рушди ҷомеа ба ҳисоб мераванд. самараноки чунин низом аз омодагии касбии кормандони иҷтимоӣ, ҳамоҳангии сохторҳои давлатӣ ва истифодаи таҷрибаи пешрафта вобаста мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушди чунин низом дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба самти муҳими сиёсати иҷтимоӣ табдил ёфта, дар ин самт дастовардҳои назаррас ба миён омадааст. ҳамин мавзӯъҳо дар форуми байналмилалии кори иҷтимоӣ дар Тоҷикистон ва рушди он дар давраи истиқлолият ки имрӯз ба кори дурӯзаи худ оғоз бахшид, мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. дар шаҳри душанбе форуми байналмилалӣ дар мавзӯи кори иҷтимоӣ дар Тоҷикистон ва рушди он дар давраи истиқлолият ба кори худ оғоз кард. форуми мазкур бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва бо дастгирии хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон ЮНИСЕФ баргузор шуда ба баррасии равандҳои рушди кори иҷтимоӣ, таҳкими иқтидори касбии кормандони соҳа ва такмили хизматрасониҳои иҷтимоӣ равона шудааст. дар расми ифтитоҳи ҳамоиш муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилраво Мансурӣ, роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, намояндагони мақомоти марбутаи давлатӣ, созмонҳои байналмилалӣ, шарикони рушд, муассисаҳои илмӣ, ташкилоти ҷомеаи шаҳрвандӣ ва муассисаҳои академӣ аз давлатҳои Тоҷикистон, Русия, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, Ӯзбекистон, Австрия, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Ҷопон иштирок намуданд. иштироки доираи васеъи намояндагон аз давлатҳо ва шарикони рушд дар ин ҳамоиш имкон медиҳад ки масъалаҳои соҳаи кори иҷтимоӣ аз мавқеи таҷрибаи миллӣ ва равишҳои байналмилалӣ баррасӣ гарданд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар Тоҷикистон барои такмили низоми ҳифзи иҷтимоӣ, рушди хизматрасониҳои иҷтимоӣ ва омодасозии кадрҳои соҳавӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ гардида, дар ин раванд ҳамкории мақомоти давлатӣ бо созмонҳои байналмилалӣ ва шарикони рушд яке аз самтҳои муҳими фаъолияти соҳа маҳсуб меёбад. таъкид гардид ки кормандони иҷтимоӣ дар низоми муосири ҳифзи иҷтимоӣ нақши миёнрави касбӣ байни шаҳрванд ва хизматрасониҳои давлатро доранд. муайян намудани ниёзҳои воқеии оила, пешгирии ҷудошавии кӯдак аз муҳити оилавӣ, вокуниш ба ҳолати зӯроварӣ, дастгирии кӯдакони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ ва мусоидат ба ҳалли мушкилоти гурӯҳҳои осебпазир аз самтҳои асосии ин фаъолият арзёбӣ гардиданд. дар ҳамоиш бо ишора ба зарурати рушди иқтидори кадрӣ ва тақвияти ҳамкории байни соҳавӣ гуфта шуд ки ҳамоҳангии фаъолияти сохторҳои тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар ниҳодҳои дахлдор барои расонидани кӯмаки саривақтӣ ба кӯдакон ва оилаҳои ниёзманд аҳамияти муҳим дорад. рақамикунонии хизматрасониҳои иҷтимоӣ аз самтҳои дигари муҳокима буда, истифодаи воситаҳои рақамӣ барои муайянсозии ниёзҳои шаҳрвандон, мубодилаи иттилоот миёни сохторҳои масъул ва пайгирии раванди хизматрасонӣ муҳим арзёбӣ шуд. натиҷаи муҳокимаҳои дурӯза дар шакли эъломия ҷамъбаст шуда, дар он самтҳои афзалиятнок ва иқдомҳои минбаъда барои рушди кори иҷтимоӣ ва хизматрасониҳои иҷтимоӣ дар Тоҷикистон ва минтақа муайян хоҳанд шуд. форуми байналмилалии кори иҷтимоӣ дар Тоҷикистон ва рушди он дар давраи истиқлолият нишона аз рушди кори иҷтимоӣ ва табдили он ба бахши муҳими сиёсати иҷтимоиву сармояи инсонӣ арзёбӣ шуда, таъкид рафт ки тақвияти заминаи касбӣ, омодасозии мутахассисони соҳибихтисос ва ҳамоҳангии фаъолияти ниҳодҳои масъул барои ташаккули низоми иҷтимоӣ замина мегузорад ки дар маркази он ҳифзи ҳуқуқ, шаъну шараф ва ниёзҳои воқеии инсон қарор доранд. дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи ҷаҳонии муқовимат ба савдои одамон ки ҳамасола 3 июл дар саросари ҷаҳон қайд мегардад, таҳти унвони гендер, технология ва савдои одамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон мизи мудаввар баргузор гардид. дар кори ҳамоиш намояндагони мақомоти давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои судӣ, созмонҳои байналмилалӣ, муассисаҳои илмӣ, ташкилоти ҷамъиятӣ, инчунин коршиносону мутахассисони соҳаи ҳифзи ҳуқуқи инсон иштирок намуданд.
ضمن چورابینی اشتراکچیان مسائل وابسته به تمایل نوی سودای آدمان در شرایط رشد با سرعت تکنولوژی‌های رقمی، استفاده شبکه‌های اجتماعی و پلتفرم‌های اینترنتی از جانب گروه‌های جنایتکار برای جلب و استثمار قربانیان، اینچنین راه‌های پیشگیری این جنایت را مورد بررسی قرار دادند. قید گردید که پیشرفت تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمیونیکاسیونی در برابر فراهم آوردن امکانات‌های نو برای رشد جامعه می‌تواند از جانب جنایتکاران نیز برای فریب، جلب و استثمار شهروندان استفاده شود. از این رو بلند برداشتن معرفت رقمی اهالی، مخصوصاً جوانان و زنان، تقویت چاره‌های اطلاعاتی و فهماندهی و رشد ملکه‌های استفاده به خطر فضای اینترنت از وظیفه‌های مهم ساختارهای دخلدار به شمار می‌رود. باید تذکر داد که جهت پیشگیری همین سودای آدمان در وزارت یک قطار کارها به انجام رساندنشان، از آن جمله وزارت طبق وظیفه‌های نظامنامه‌ای خود همساله کوتای پرزیدنتی را برای دانشجویان، از آن جمله برای دختران، زنان از منطقه‌های دوردست و دیگر شهرها تهیه می‌کند که با سفارش‌های دخدار حکومت جمهوری تاجیکستان قبول شده مورد عمل قرار می‌گیرند. در این همایش به مسائل‌های حفظ حقوق و منفعت‌های قربانیان سودای آدمان، تکمیل مکانیزم‌های معین‌سازی، رسانیدن کمک حقوقی، روانی و اجتماعی، اینچنین تحکیم هماهنگ‌سازی فعالیت مقامات دولتی و تشکیلات‌های جمعیتی توجه مخصوص ظاهر کرده شد. این همایش برای تحکیم همکاری نهادهای دولتی و شریکان رشد در سمت مقاومت با سودای آدمان اهمیت مهم دارد. مبادله تجربه و بررسی مشکلات موجوده امکان می‌دهد که چاره‌های مؤثرتر برای پیشگیری سودای آدمان و حفظ قربانیان عملی کرده شوند. هدف این وخوری نه تنها محاکمه مسائل‌ها و موضوعهای مبرم روز است، بلکه بررسی راه‌های رشد انسان و تشکل شخصیت کامل نیز میباشد. امیدواریم که نتیجه این نشست برای همه اشتراکچیان سودمند بوده به پیشرفت جامعه و رشد شخصیت مساعدت خواهند کرد. اشتراکچیان تاکید نمودند که مقاومت مؤثر با سودای آدمان تنها در صورت همکاری زیچ مقامات دولتی، مقامات حفظ حقوق، سازمان‌های بین‌المللی، واسطه‌های اخباری عامه و جامعه شهروندی امکان پذیر میباشد. همزمان ضرورت گسترش معرکه‌های اطلاعاتی، تکمیل زمینه حقوقی و استفاده تکنولوژی‌های معاصر برای آشکار و پیشگیری جنایت‌های مربوط به سودای آدمان مهم ارزیابی گردید. یکم دوم آگوست بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در باغ‌های فرهنگی فراغتی پایتخت روزهای فرهنگی شهری باختر، ناحیه‌های خوالینگ، لغش، سنگوار، رشت، بالجوان و درواز برگزار می‌گردند. یکم آگوست در باغ فرهنگی و فراغتی به نام صدرالدین عینی روز فرهنگی ناحیه خوالینگ، در باغ فرهنگی و فراغتی به نام ابوالقاسم فردوسی روز فرهنگی شهری باختر و در باغ نظامی‌الدین علیشیر نوایی روز فرهنگی ناحیه لغش و سنگوار دایر می‌گردد. دوم آگوست در باغ ایرم روز فرهنگی ناحیه رشت، در باغ کودکان روز فرهنگی ناحیه بالجوان و در باغ فرهنگی و فراغتی به نام ابوالقاسم فردوسی روز فرهنگی ناحیه درواز برگزار می‌شود. امروز در کمیته اوید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان مراسم تنتنوی تقدیم دیپلم‌های اعلی به ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی برگزار گردید. در این همایش با شکوه رهبریت کمیته راهبران مؤسسه‌های تعلیمی، آموزگاران و ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه کسبی اشتراک نموده دستاوردهای بهترین دانشجویان را جمع‌بست و قدردانی کردند. تاکید گردید که سیاست معرف پرورانه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان برای رشد تحصیلات کسبی و آماده نمودن کادرهای جوابگو به طلبات بازار مهنت امکانیت‌های وسیع فراهم آورده است. با گفته آنها دیپلم اعلی نه تنها نشانه دانش بلکه مسئولیت بزرگ در نزد جامعه و دولت می باشد. ذکر شد که در سال تحصیل جاری مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی کشور را بیش از 25800 نفر ختم کردند. از این شماره 494 نفر با نتیجه های اعلای تعلیم صاحب دیپلم اعلی گردیدند. این نشان دهنده بازگوی مهنت صادقانه آموزگاران، کوشش دانشجویان و بالا رفتن صفت تحصیل در مؤسسه‌های تعلیمی ارزیابی شد. در جریان همایش همچنین
чунин зикр гардид ки ҳамаи хатмкунандагони равияҳои омӯзгории гурӯҳҳои буҷетӣ пурра бо ҷойи кор таъмин шуданд. ин иқдом барои ҷалби мутахассисони ҷавон ба муассисаҳои таълимӣ ва таҳкими нерӯи кадрии соҳа заминаи мусоид фароҳам меорад. лаҳзаи хотирмонтарини чорабинии маросими тақдими дипломҳои сурх буд. хатмкунандагони фаолу болаёқат ки солҳои таҳсил бо дониш, интизоми намунавӣ ва иштироки фаолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ фарқ карданд, дар фазои тантанавии дипломҳои аълои худро аз дасти роҳбарияти кумита дарёфт намуданд. худи хатмкунандагон ин рӯзро натиҷаи заҳмати чандин солаи худ арзёбӣ намуда, изҳор доштанд ки дониш ва малакаҳои касбии андӯхтаро барои пешрафти соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ ва рушди тоҷикистони соҳиби истиқлол равона хоҳанд кард. 2 сол дар литсеи касбии политехникии шаҳри Душанбе рақами 66 аз рӯи ихтисоси ҳисобдод бо донистани компютер таҳсил намуда, онҷоро бо баҳои хубу аъло хат намудам. имрӯз барои ман яке аз рӯзҳои фаромӯшнашаванда ба ҳисоб меравад. ман тӯли 4 сол дар коллеҷи тиббии ноҳияи рӯдакӣ аз рӯи ихтисоси кори тиббию ташхисӣ яъне таҳлилгар таҳсил намудам. ин дастовард натиҷаи заҳматҳои чандину чандсолаи ман мебошад ва ман аввалан аз омӯзгорони коллеҷ ва баъдан аз падару модарам миннатдории хешро баён менамоям. маросими тантанавӣ бо табрики хатмкунандагон, аксбардории хотиравӣ ва орзуҳои неки роҳбарият ба ҷавононе ки имрӯз бо дипломи аъло ба зиндагии мустақили касбӣ қадам мегузоранд анҷом ёфт. суғуртакунонӣ яке аз воситаҳои муҳими ҳифзи молу мулк, саломатӣ ва манфиатҳои молиявии шахсону ташкилот мебошад. ҳадафи асосии суғурта коҳиш додани зарари молиявӣ дар ҳолатҳои ғайричашмдошт аз қабили садама, беморӣ, офатҳои табиӣ ва дигар хавфҳо мебошад. шаҳри ҳамкорони мо дар ин хусус омода шудааст. агар якчанд бонки хусусӣ барҳам хӯрад ва на ҳамаи шаҳрвандоне ки дар ин бонкҳо пасандоз доранд тавонанд маблағҳои худро аз бонк бозпас гиранд, ин боиси костагии боварӣ нисбат ба бонкҳои хусусӣ мегардад. бинобар ин суботи молиявии пасандоздорон дар Тоҷикистон бо Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи амонату пасандозҳо ҳимоя карда шудааст. дар қонуни мазкур ба таври возеҳ гуфта шудааст, ҳатто агар ташкилоти қарзӣ барҳам хӯрад ҳам хазинаи суғуртаи амонату пасандозҳои Тоҷикистон маблағҳои пасандоздорон ро дар доираи андозаи муқаррар шуда бармегардонад. хазина ҳамчун ниҳоди суғуртакунандаи ҳимоят манфиатҳои қонунии пасандоздорон баҳри таҳкими эътимоди аҳолӣ ба низоми бонкӣ равона гардидааст. фаъолияти хазина айни ҳол 43 ташкилоти қарзӣ аз ҷумла 16 бонк ва 27 ташкилоти амонатии қарзии хурд узви хазинаи суғуртаи амонату пасандозҳои Тоҷикистон мебошанд. ҳадафи асосии фаъолияти ин низом ба ҳимояи давлатии ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии пасандозгузорон тавассути пардохти ҷуброни суғурта дар сурати рух додани ҳолати суғуртавӣ аз ҷумла барҳамхӯрии бонкҳо равона карда шудааст. ҳадафи дигари хазина мусоидат ба суботи молиявӣ ва тақвияти боварии аҳолӣ ба низоми бонкӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҳар як шаҳрванде ки суратҳисоб барои пасандоз мекушояд бояд донад ки дар ҳолати зарурӣ метавонад маблағи пасандозашро аз хазинаи суғуртаи амонату пасандозҳои Тоҷикистон бидуни мушкилот бозпас гирад. ман аз соли 2008 инҷониб дар бонки агронисбо пасандоз дошта будам. вақте ки ҳолати суғуртавӣ ба амал омад, ман дар ҳолати ногувор монда будам, зеро ки намедонистем ки ба ки муроҷиат кунему ва оянда чӣ мешавад. маълумотҳои иловагиро пурра аз агроинвестбонк гирифтам. пас аз он аз филиали амонатбонк дар ноҳияи Сино маблағи ҷумронпурро ба андозаи 21 000 сомонӣ гирифтам. суғурта барои муштариён пурра ройгон ва бе ягон пардохт амалӣ мегардад. ҳамаи амонату пасандозҳои шаҳрвандон ба таври худкор бидуни ниёз ба ҳуҷҷатҳои иловагӣ суғурта шуда ҳифз карда мешаванд. дар ҳолатҳои зарурӣ ба мисоли барҳамхӯрии бонк, шаҳрвандоне ки пасандозҳояш суғурта карда шудааст, маблағро аз мақомоти ваколатдор, яъне хазинаи суғуртаи амонату пасандозҳои Тоҷикистон дастрас мекунад. ин як нав ғамхорӣ ва ҳимояи ҳуқуқи соҳибони пасандозҳо дар ташкилотҳои қарзии кишвар аст. хазина муваззаф аст дар ҳолати фаро расидани ҳолати суғуртавӣ ҷумронпулии суғуртавиро ба пасандоздорон пардохт намояд. тибқи ки дар қонун пешбинӣ шудааст. айни замон тибқи қонун андозаи ҷубронпулии 35 000 сомониро ташкил медиҳад барои ҳар як пасандоздор дар ҳар як ташкилоти қарзӣ.
то имрӯз хазинаи суғуртаи амонату пасандозҳои тоҷикистон дар 18 ҳолати суғурта ба 15400 нафар пасандозгузор беш аз 212 миллион сомонӣ пардохт кардааст. Андозаи ҷубронпулӣ аз рӯи амонату пасандозҳои суғурташуда то 35000 сомонӣ буда, дар доираи он маблағҳои 98% шумораи умумии пасандоздорони суғурташуда пурра ҳимоя карда шудаанд. моҳи октябри соли 2026 дар осорхонаи миллии тоҷикистон намоишгоҳи 14-уми байналмилалии китоби Душанбе баргузор мегардад. дар намоишгоҳ намояндагони корхонаҳои табъу нашри беш аз 10 давлати ҷаҳон ва ноширони тоҷикистон китобҳои тозанашрро ба намоиш мегузоранд. ҳадаф аз баргузории намоишгоҳ муаррифии китоб ва таҳкиму густариши робитаҳои фарҳангии тоҷикистон бо давлатҳои ҷаҳон, ташвиқу тарғиби китоб ва китобхонӣ дар ҷомеа мебошад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид бо муҳимтарин хабарҳои ин соат. манзури шумо саломат бошед.